Салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ин субҳи саҳар ман субҳона кӯдакода додаму ва ҷамъу гир кардаму хостам ки ман ҳамин болиштоя, ман хеле болишти калон ҳастай 70 ба 70 хостам ман хеле майдачак нушунам барои он ки бинед вай чӣ хел тинук шудагӣ ҳастай ва ҳам калонай навлочка надорам ман барои вайо. Ай хел ман хеле навлочкаҳо дорам 50 ба 70 дута ҳастай, масалан алиш карда мешавад. Аман танҳо ман ин як намуд доштам ки ин беҳад безеб шудагӣ ҳастай ва якташ уже пишташ замок дорад, замокаш вайрон шуда. Гирва мана якташа як соат ман чен кардаму буридаму духтам шагӯем. Манам хеле шудаг. Манам хеле ғинҷидагӯем. Нағз Сиёвуш саҳари барвақт хаста буд ва ози аллакай хобаш гирифтай. Чо кади гарм шуди Сиёвуш? Хезм Сиёвушда барвақттар ягон читсиам шахрат ба дарот хоравада ба ҳазур хобуш набарад ҳози. Имрӯз ҳама простиноя, курпаҳоя, ман ин болиштоя низ ҳозир мебарам, стирка мекунам, баъд мемонам шуна ки қайче нара Сиёвуш, баъд вай мекунам шуна. Ман ҳозир ҳамина андохтам, гуфтам бинем ку чен шудагӣ аста ё ки не. Ченай фақат камтар дароза, леки боварӣ дорам ки бо чанд рӯз ман дарунаш пахтаҳоша гӯем хел канда андохтам. Накна брибо то ки хушрӯҳак хел дам шавад ва боварӣ дорам ки бо як-ду бор хоравем ранги вай барои ман хеле пачақ мешавад ва чен мешавад. Асос он ки навлочка ҳастай дигар, навлочкаи хушрӯ нағз ҳастаю, леки истифода намебарем. Сиёвуш ҳама риштаҳои титка дистай мана. Бинен чӣ хел хобаш гирифтагӣ ҳастай. Дӯстони азиз, аллакай бегоҳи рӯз шудай ва ман инҷода чӣ хеле ки мебинем пирог тайёр кардистам. Динанги пироги ҳамсоя маъқул шуд ва имрӯз берунда дидам рецепташа пурсидам, бо камтари дига варенӣ додан ки андозам вай дар пирогда. Ва ҳозир тез гӯем пироги саросемагӣ як хел чизаш нест гӯем тез кардам асос пирог шавад нам хеле ба маза мешавад гуфта. Манам хелва берунда ҳамсояҳо ош кардастанд, ин бегоҳда ош ҳастай мода. Анам хел телевизора накаштаям кӯдако рости гап. Фақат мегӯям ки ҳамин калимаи рости гап бас мешавад, не ки бо мебинед ки ҳамин аҳвол кӯдако инҷода будан то ман пирог тайёр кардам ки ҳама ҷо тит кардан. Ва мана ин курпаҳоя имрӯз ман шуштам, болиштоя, простиноя ҳама шоли стир карда. ҳамин рӯзи дароз гӯем ман фақат якта болиштоя андохтам, курпаи алоҳида андохтам, мошинада ба ҳазур ғинҷидан. Ман як бор не ҳама вақт ман курпаҳоя болиштоя да вай мешум, мошинада мешум, ҷо мешавад гӯем, барои ҳамин мешум шо. Сиёвуша бинан инҷоҳои чӣ хел тит кардан ино. Лаббай рафтестам ман. Аллакай шом шудастай. Мана оши ҳамсоя тайёр шуд гӯем, ҳамсояҳо ҳама каса ош кардан. Мана Сиёвуша бинан недовольни. Чиз? Ош? Гӯшт? Сиёвуш гӯшт мехӯрад. ҳозир ман гӯшт читам. Дӯстони азиз, бо чӣ хеле ки мебинед дида ҳамсояи мо сиёалаф овардиянд беҳад хушрӯ. Леки афсӯс ки ош буд, мо ош хӯрдем, пагоҳ насиб бо абети кӯдако мехӯранд. Ва ман ин пироги ман анаме хел шудак беҳад хушрӯ омадагия. Дӯстони азиз, бинед чӣ хел мулоими хушрӯ нағз омадак. Падём дод анҷа гӯем ман тинка карда будам шо барои ки лист беҳад калонай форма. Барои ҳамин ман ҳамаха тинук кардам ва дидам ки чӣ қадр худаш уже баланд шуда гӯем. Корчакати буридам шо барои ҳамин хел шудагия ва ҳоли хунук нашуда шавҳарам тез бирен, тез биёрен гуфта ҳама хел карда намондан ки хушрӯ хунук шавад. Онам хел шудагӣ ҳастай ва фикрам камтари дига орд низ меандохтам шо бо нахстар мешуд, яъне сахттар мешуд, беҳад резона ки хушрӯ омадагия.
Ана михел ман тез инҷоҳои ҷамъ кунам, паряда кунам ва бо равам ба кӯдакоя тез хобонам. Бо кани Сиёвуш гап зан, чо кардӣ имрӯз? Об хӯрдӣ? Чӣ қадр хулиганӣ кардӣ? Апаш хобай ки вай? Апаш хобай? Чо кардай? Апит ҳай? Нини ҳай? Нини бидаям. Дӯстони азиз, як бора хостам ки влога ба охир расонам. Вая ки заминда парсе равая гир ай замин. Хона вай. Хона ҳа равая гир. Ҳа Нилуфар чо кардӣ бо? Температура кардӣ? Намедонам чӣ дар назарам безептов тестай Нилуфар бо мазаш нестай чи ягон грип мешад чи ҳамин рӯз дароз акса додестай намедонам ша. Он ҳа равая гир он ҳа. Замина бин дидӣ? Дав. Худои ман не як чизе нишон метиша. Мана не дигариша. Бо ҳами Сиёвуш омадаг мана. Чӣ? Хулигани. Имрӯз рости гап ҳам хел намедонам чӣ хел ман назиқ нахурсанд гӯяд ҳама хелӣ. Биён ҳамин кати влога ба охир расонем дӯстони азиз. Видео ба фикрам хела кӯтоҳ мешавад. Хай асосан ки влог ҳастад. Бо хай мешавад рӯзҳое ки шавқовар мешавад, видео дурудароз мешавад, лекин аз сабабе ки бисёртар ман хона дам кӯча намебурам, гӯям корбори хона кати машғул, барои ҳамин хел видеоҳо кӯтоҳ мешаванд ва бисёртар гап мезанӣ. Дигар гӯям ҳеҷ кор нестай. Пага намедонам пага чӣ гап мешавад, умуман ягон нақша надорам. Пага мебинем кани чӣ гапу чӣ коро мешавад бо. ҳана михел дӯстони азиз, хайр то дидори оянда дар паноҳи худо бошен. Одами калон набинам пулташа. Осар теманда хай гӯ Сиёвуш. Хай. Пока. Бо чӣ? Бо чиште. Апаш чӯта мазаш нест, хеста бинем доруш додаму, неки мебинем. об начашохи ҳама ҷои тар мекунӣ бача. Набардорша. Сиёвуш фикр мекард ки бутилка ҳай набардорша. Броена хоравен Сиёвуш. Я Света кыш. Света кыш ба бехора. Ана.